Элон духтарако созед нағзет саломатиётон хубай. ҳозир ма аксия сар додагӣ марҳамат метавонен ки дархост кунен, метавонен биёен бозори Корвон 7 дарвоза подвал тарафи Тилобозор дуюм қатор духтаро ино 400 сомон будан фақат ана мигилиш аксияштагай барои ки бисёри бад омадагай марҳамат 400 сомон мана глянцеви ипеко будан ҳозир 350 сомон барои шумо бинен чӣ хел рангои хушрӯ дора ҳамаи ҳамино 350 сомонӣ шид аксияда марҳамат духтарако каседа дар корай нависен доставкаам дорем метонен бо айпеш омада хитон бинен 350 сомон глянцеви ипек фақат ҳами гилиш ана баъдан бо инаи ёра хостум як бор дига нишон дидем ино 600-650 сомона будан ҳозир 520 сомон шидагиян мана ипекои тоза медонем ки духтарако бисёр ипек мепирсанд марҳамат метавонен ки биёен бо айпеш бинен баъд духтарако 85 сомона доинго ҳаста ина глоша бинен ино 85 сомон мана чанд санга меша 7 санга меша инам хеле қолаб доран диден духтарако аҷоиб хушрӯ доинги гилмайда ина ёра бинен чӣ хел хушрӯа мана сангчоошон баъд чон доингай шута мепӯшен духтарако марҳамат ино 85 сомон як либосаш донадай касе ки опт мегира бо арзон мешава иҷа дами ду се донаш се сангай дига ҳамаш намхели 5 санга қолаби новинка хулас духтарако ҳамаи ҳамино борои новинкай баъд ози санги вай омадагиай анам хели бисёр ино духтаро сангош аҳамиятен чӣ хел бисёрай ҳама ҷош санг дора нархшон 210 сомонай касе ки опт мегира бо арзон мешава беҳад сангаш бисёрай ба материалошон ҳамаш материалои оригиналай мана диден чӣ хел бисёрай сангаш мана ишам бинен ҳамаи ҳамино 210 сомон донадай оптумда бо арзон меша касе ки оптум харай духтарако нависен бо арзон тарак меша оптумда ҳамаи ҳамино паплинои оригиналда задагиай намхе сангчоҳо исмша бинен ёшам ҳамин нархай ё қиматара инош чандай итальянко 260 сомонай 260 сомон будай духтарако паплинаш доинг нестай итальянский ай медонен ки итальянский бо қиматай материал худаш ина итальянка мана бинен чӣ хел фасон ишам итальянкои якум сорте ки будан и боро айс склад омадагиян материало қолаби нава мондан бори порсола будагиё мана якум бор омадагиё якум бор беҳад бори зур омадаги буд ина духтаро инош 260 сомон итальянкаян ана инош 210 сомон ана баъдан бо ҳастай нишон додум тона диден доингои 85 сомонара хулос духтарако баъд бо ана ино ҳозир ҳамаш бинен 90 сомонӣ шидагиай мана доингои фасон 90 сомон шидагиай сангчадор доинг ана и тарафам нишонтон тим намигуло ҳамаш 90 сомаян каседа дар кор шид скриншот карда партоен ма шумода доставкара фаҳмонум ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 7 дарвоза подвал дуюм қатор